дуруд, шуморо бо муҳтавои нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ки 20 апрел аз чоп баромад ошно месозам. шарафи зот ба тақлид нагардад комил. муаллиф дар ин матлаб доир ба бозхонӣ аз ҳад зиёди сурудҳо аз ҷониби бархе аз сарояндаҳои тоҷик андешаронӣ намудааст. чаро бозхонӣ миёни сарояндаҳо имрӯз муд шудааст? чаро сарояндаҳо худ шеъру оҳанг интихоб намекунанд? инро коршиносону кормандони масъул ва худи сарояндаҳо чӣ гуна маънидод мекунанд? ба ин суолҳо ва чанд паҳлӯи дигари ин мавзӯъ аз маводи мазкур посух хоҳед ёфт. муҳоҷират, душаҳрвандӣ, надоштани маълумоти касбӣ, хиёнат. Инҳо омилҳоеанд ки муаллиф дар маводи мазкур онҳоро аз сабабҳои асосии пошхӯрии оилаҳо арзёбӣ намудааст. боз кадом омилҳо боиси пош хӯрдани оилаҳо мегарданд? мақомот барои коҳиш додан ва пешгирии ин мушкил кадом тадбирҳоро рӯи кор овардааст? ба ин суолҳо матлаби мазкур посух хоҳад гуфт. ду раҳнаварди ҷодаи ватандорӣ ё оилаи намунаӣ кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш. муаллиф дар ин матлаб аз кору пайкори ду ҷавоне қисса мекунад ки дӯстию ҳамкорӣ оқибат тақдири онҳоро ба ҳам пайваста асту ҳар ду дар сохтори кумитаи ҷавонон ва варзиш фаъолияти пурсамар доранд. оятулло ва шаҳноза омили муваффақу хушбахт буданро дар чӣ мебинанд? чӣ нақшаҳо ва чӣ муроду мақсад доранд? баъди мутолиаи маводи мазкур огоҳ шавед. одамгарӣ ҳанӯз зинда аст. ин матлаб аз аъмоли неку шоистаи одамоне қисса мекунад ки дар дунёи пур аз тазодҳо, пур аз кинаву адоват ва ҳилаву найранг ба атрофиён умедворӣ мебахшанд, онҳоро ба зиндагӣ дилгарм месозанд. кӯмакдовар навгоние дар футболи тоҷик. кӯмакдовар низоми ҷадид дар олами футбол ки муаллиф онро ҷаҳиши бузург дар футболи тоҷик унвон додааст. чаро ин низом дар олами футбол падид омад? амалкарди он чӣ гуна аст ва ҷорӣ шудани он то кадом андоза ба фаъолияти соҳа сабукӣ меоварад? ҷавоб ба ин суолҳоро дар матлаби мазкур пайдо хоҳед кард. давлати раҳмониён. ман шоири танҳоиям. шоир давлати раҳмониён чанде қабл 58-солагии худро истиқбол гирифт ва ба ин муносибат дар шумораи навбатӣ бо эшон суҳбате анҷом ёфтааст. давлати раҳмониён чаро бештар аз дард мегӯяд? ӯро чӣ оварда ба дунёи шеър? ӯ худро чӣ гуна шоир мешуморад? шояд дар зеҳни шумо низ баробари мутолиаи ашъори устод давлати раҳмониён чунин суолҳо чарх мезанад. пас ба ҳамаи онҳо аз хондани ин матлаб посух ёбед. аҳамияти асарҳои ватандӯстонаи айниро дар замони ҷанги бузурги ватанӣ аз матлаби дигари рӯзнома метавонед мутолиа намоед. боварии волидон ба инсон нерӯ мебахшад. инро муҳаммад аброриддинов варзишгари шинохтаи тоҷик зимни суҳбат ба хабарнигори рӯзнома баён намудааст. ӯ боз чӣ мегӯяд? аз мутолиаи матлаби мазкур хоҳед донист. ин ва дигар мавзӯъҳои ҷолибу хонданиро аз шумораи нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мутолиа намоед. сайёраи қиёмиддин будам ва шуморо бо муҳтавои нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ошно сохтам.